манфиатҳои миллӣ тақозо мекунанд ки воситаҳои ахбори омма ба сифати дастгоҳи тавонои иттилоотӣ дар муборизаи таҳмилии иттилоотӣ чун сипари боэътимоди халқу давлат хизмат намоянд, ба ҳифзи оромиву суботи ҷомеа фаъолона мусоидат кунанд ва эътимоди мардумро ба фардои нек таҳким бахшанд. таъсир расонидан ба муҳити иҷтимоӣ бо дар назар доштани таблиғ ва ҳимояи манфиатҳои давлативу миллии ҳар кишвар тавассути воситаҳои ахбори омма сурат мегирад. раванди бархурди манфиатҳои миллӣ ва гуфтугӯи тамаддунҳо ҷаҳонишавӣ аз тариқи иттилоот кишварҳои ҷудогонаро водор месозад ки барои рақобатпазирӣ дар системаи муносибатҳои ҷаҳонӣ тарз, усул ва роҳҳоеро эҷод ва пешниҳод намоянд ки туфайли онҳо тавонанд манфиатҳо, арзишҳо ва дар маҷмӯъ идеологияи давлату ҷомеаи худро пуштибонӣ намоянд. дар ин раванд ҳифзи арзишҳои миллӣ, фарҳангӣ ва дигар арзишҳои иҷтимоие ки боиси мустаҳкамшавии рукнҳои ҷомеаи мавҷудаи ҳар кишвар метавонанд бошанд, аҳамияти калон пайдо мекунанд. аз ин ҷиҳат ҳар давлат кӯшиш мекунад ки арзишҳои миллии худро ки унсурҳои ҳувиятсоз ва асолати давлатдорӣ маҳсуб мешаванд, тавассути воситаҳои ахбори омма бештару пурҷозибатар тарғиб намояд. дар ин росто ҷонибҳо барои пирӯзӣ тариқи таблиғи ғояҳо мехоҳанд ба шуъури аудитория таъсир расонида ҳиссиёт, мафкура ва амалҳои онҳоро ба ҳадафҳояшон мувофиқ созанд. дар ҳақиқат имрӯз дар шароити ҷаҳонишавӣ таъмини амнияти миллӣ барои ҳар як давлат хеле муҳим гаштааст, чунки дар олами имрӯза муборизаҳои менталӣ, ҷангҳои менталию зеҳнӣ зиёд шуданд ва ҳадаф як аст: таҳмил намудани идеология, таҳмил намудани мафкураи худ ба давлатҳои дигар ва ҳадаф албатта ягона аст, ин ҳадафи иқтисодиву сиёсӣ дорад. хеле ки баъзе мутахассисон мегӯянд ҷаҳонишавӣ дар ибтидо ин кока-колизатсия буд, яъне ки тавонистанд ки дар ба роҳ мондани раванди ҷаҳонишавӣ пеш аз ҳама майдонҳои иқтисодӣ, бозорҳои иқтисодиро забт кунанд ва албатта забти бозори иқтисодӣ бе забти бозори иттилоот, маълумот ғайриимкон аст. бинобар ин дар замони муосир муборизаҳои иттилоотӣ, ҷангҳои менталӣ ё зеҳнӣ хеле ҳам рушд карданд ва давлатҳои манфиатдор инро ба сари давлатҳои дигар бор мекунанд. таъмини амнияти психологии иттилоотӣ тавассути назорати шабакаҳои иҷтимоӣ, тарбияи ватандӯстӣ, тарғиби ғояҳои инсондӯстӣ, созандагӣ, моҳияти рисолати инсонӣ, бунёдкорӣ, ваҳдатофаринӣ, таҳкими хотираи таърихӣ ва ҳисси ифтихори ватандорӣ дар тафаккури аҳли ҷомеа, махсусан ҷавонон, ба даст меояд ва нигоҳ дошта мешавад. асри равон, амиқтараш асри 21, асри таъсир ба мафкура, асри бархурди фарҳангҳо ва асри бешак иттилоот аст ва ҳар ки соҳиби иттилоот аст, соҳиби ҳокимият аст. ин як фалсафае ҳаст ки ҳар як он нафаре сарукор ба пахшу нашри ахбор дорад, ин чизро хуб дарк менамояд. дар воқеъ баъд аз оне ки ҷанги сард баъди ҷанги дуюми ҷаҳон ба истилоҳ оғоз шуд, имрӯз ба як сабқати ниҳоят ҷиддӣ табдил ёфт ва тавонист ки дар ҳамаи сангарҳо онҳое ки дар пайи манфиатҳои худ ҳастанд, дар пайи амалӣ гардонидани идеяву нақшаҳои худ ҳастанд, махсусан аз васоити ахбори умма ба таври хеле густурда истифода кунанд. ва ҳамин гуна низ ҳаст ки истифода ё ин ки пахши иттилоот дар замони имрӯза бо ҳадафҳо ва мақсадҳои хеле серуфуқ, яъне ки доираву паҳнуҳои васеъро дар бар мегиранд. ҳатто таҷаммӯи онҳо метавонад ки дар барҳам задани як ҷомеа ё ин ки баръакс дар муттаҳидии як ҷомеа мусоидат намояд. журналистикаи шаҳрвандӣ ин як воқеияти замони муосир аст, чунки имрӯз ҳама дар дасти худ ҳамон дурбинҳои банаворгирӣ доранд, чӣ тариқи телефонҳои мобилии худашон, чӣ тариқи дигар дастгоҳҳои аксбардорию дигарҳо. ҳар як нафар мехоҳад ки ба сифати паҳнкунандаи иттилоот баромад кунад. ина агар аз нуқтаи назари психологӣ гирем, ин як нав талабот ҳам ҳаст, яъне ки инсон талабот дорад ки ӯро дар ҷомеа эътироф кунанд,
ба худмуаррифӣ ниёз дорад. ба ҳамин хотир имрӯз ҳамин шабакаи интернет барои муаррифии шахсон, одамон бисёр як фазои хуб шудааст. баъз ҳамин фазо истифода мекунанд ва он нафароне ки ҳар чиз гирифта ба навор гирифта мепартоянд, аксарияти кулашон ба хотири худмуаррифӣ ҳастанд ки мехоҳанд фаъолнокии худашонро ба ҳамин восита нишон диҳанд ки маъна масалан огоҳ ҳастанд, фаъол ҳастанд, ҳамин гуна чизҳоро доранд, дидаанд ва ғайра ва ҳоказо. аммо як чизро набояд фаромӯш кард ки рисолати ватандорӣ, рисолату масъулияти давлатдорӣ чизе нест ки онро бо ҳамин гуна амалкарду бо ҳамин гуна рафторҳое ки бо майлу хоҳиши инсон марбут ҳастанд таъмин карда битавонем. яъне ин рисолат, ин масъулияти ватандориву давлатдорӣ бениҳоят бузург аст. баъзан чизҳое ҳастанд ки бояд ҳамин блогерҳо ҳаст ё ки нафарое ҳаст ки ба сабти мустақилонаи видеоҳо ва ба пахши мустақилонаи видеоҳову иттилоотҳо машғул ҳастанд, бояд нағз доранд ки миллат обрӯ дорад, миллат симо дорад, миллат фарҳанг дорад ва бояд коре кунанд ки дар муаррифии фарҳанги миллӣ нақшгузорӣ кунанд, дар ҳимояи симои миллат бояд нақшгузорӣ кунанд. яъне он амалкардҳое ки он рафторҳое ки ба шаъну шарафи миллӣ зарбаи гӯем ки ҷонкоҳ мезананд ё таъсири манфӣ мерасонанд, ино бояд паҳн карда нашаванд. дар ҷангҳои иттилоотӣ аз муваффақиятҳо бештар суҳбат кардан дар кор аст. вокунишҳои психологии иттилоотӣ ин амали ҷавобии шахс аз иттилооти дастрасшуда аст. вокуниш нишон додан ба нафъи давлату миллат бо роҳи илму дониш ва ҷаҳонбинии васеъ, зиракии сиёсӣ, бедории миллӣ, бо шинохти равандҳои сиёсӣ, бо ҳифзу густариши арзишҳои ахлоқӣ ва фарҳанги миллӣ ва муаррифии дастовардҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ, технологӣ, ҳарбӣ ва ҳуқуқӣ вобаста ба сохти давлат мебошад. барои инсон бехатарӣ қабл аз ҳама эҳсоси муҳофизат аз амалҳои гуногун ё дигар таассуроти гуногуни муҳит дониста мешавад. дар ин маврид нахуст хатари амалҳои хавфнок дохил мешаванд, аз ҷумла кирдорҳои кибернетикӣ ва иттилооте ки ба нақшаву амали гурӯҳҳои экстремистиву террористӣ алоқаманд мебошанд. вақте ки дар шабакаи иҷтимоӣ шабонарӯзӣ мешинад, ҳатто яке чизе ки дар ҷомеа андак ҳаст, онро бо валвала нишон додан, азияти психологӣ равонӣ таъсир расонидан ба аудитория, ин як қоидаҳои нонавиштае ҳаст ки он нафаре ки заҳре эҷодкорӣ дорад албатта ӯ ҳис мекунад. пеш аз ҳама боз таъкидан зикр менамоем ки имрӯз дар бузургтарин ҷомеаҳо, кишварҳои абарқудрат ҳамеша манфиати миллӣ ва давлатӣ дар мадди аввал қарор дорад. ҳама кас бояд ки вақте ки масъалаи давлатдорӣ, манфиати миллӣ ҳаст, бояд аз як дидгоҳ муносибат намоянд. ин ҷо тақсимбандӣ, гурӯҳбандӣ ҳеҷ вақт ба фоидаи кор нест, зеро ки имрӯз бархурдҳо ки ҷаҳонишавӣ як қоидае дорад ки бояд ҷаҳони якқутба, дуқутба ё чандқутбае ки имрӯз ҳадафҳо аз пайи ҳамин сурат мегирад, дар ҳаминро бояд дарк кард ва ҳушёрии сиёсӣ, ҳушёрӣ ва зиракии сиёсие ки имрӯз аз мо таъкид карда мешавад, ба ҳамин чиз нигаронда шудааст. акун ба аудитория, ба омма, ба мардум инро кӣ дастрас мекунад? ҳамоне ки сарукор дорад ба сухан, нашри ахбор, нашри оддитарин як рухдоде ки дар зиндагӣ дар ҷомеа мебинад, ба ӯ хеле хеле вобастагӣ дорад. на ҳама васоити ахбори омма, махсусан васоити ахбори оммаи хориҷӣ ва зери нуфузи қудратҳои хориҷӣ қарор дошта аз объективият истифода мебаранд. аксари онҳо солҳои охир мушоҳида мешавад ки аз манипулятсияи сиёсӣ зиёдтар истифода мебаранд ва тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дуруғу буҳтон, ахборҳо ва иттилоотҳои носаҳиҳро ба сари мо бор мекунанд. дар ин маврид ҳам ман фикр мекунам ки дар мавриди аз байн бурдани манипулятсияи сиёсӣ ё шуури сиёсӣ ё шуури миллат, нақши васоити ахбори оммаи миллӣ чӣ хусусӣ, чӣ давлатӣ бояд ҳалкунанда бошад ва аз байн бурдани ҳамин носаҳиҳӣ, иттилооти ғайриобъективӣ бояд хизматҳои назаррас анҷом диҳанд.
амнияти ҷамъиятӣ аз амнияти инфиродӣ сахт вобаста аст. ҷомеа аз афроди дорои хислатҳои гуногун иборат аст. таъмини амнияти ҷамъиятӣ аз ин дидгоҳ назар ба таъмини амнияти фардӣ ба маротиб мушкил аст. амнияти фардӣ аз бисёр ҷиҳат ба иродаи шахс вобаста аст. амнияти ҷамъиятӣ ба иродаи ҷамъиятӣ. ҳамон гуна ки як шахс барои таъмини бехатарии худ ҳамаи зарфиятҳои зеҳнии худро ба кор мебарад ё барои ин кор кӯшиш мекунад, ҳамон гуна ҷомеа низ ба чунин як нерӯе ниёз дорад. ин нерӯ иродаи давлатӣ аст ки бо пешбарии идеяи муайяне ки ба ҳадафҳо созгор бошад ба вуҷуд меояд. маҳз аз ҳамин дидгоҳ давлат ҳамчун ташкилоти сиёсии ҳуқуқӣ ва ҷамъиятӣ барои ба ҳам овардани ҷомеа дар атрофи ғояи муайян аз василаҳои гуногун кор мегирад. яке аз ин василаҳо таъмини амнияти иттилоотӣ аст ки дар ҳама давру замон ва махсусан дар замони муосир унсури муҳими низоми амнияти миллӣ маҳсуб мешавад. амнияти иттилоотӣ як ҷузъи амнияти миллӣ аст, ҷузъи муҳимтаринаш аст. хуб мо масалан дар инҷа танҳо набояд ба як иттилоот такя кунем. ҳам масъалаи иттилоот аст инҷа, ҳам масъалаи техникӣ аст инҷа, ҳам масъалаи ба даст гирифтани шабакаҳои интернетӣ, шабакаҳои мобилӣ ватанӣ ва ғайра. яъне ҳама инро мо бояд ки ба дасти худ бигирем ва якум чизе ки мекунем, масалан мисли ҳамин шабакаи Google ки якум саволе ки дар Google матраҳ мекунед чӣ мебирояд? Якум Википедия мебирояд. ана ҳамин Википедияро пурра ба се забон, забони тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ бузургони моро ба дунё муаррифӣ кунанд. дар Википедия на танҳо бузургон мисли Абу Али ибни Сино, Абу Райҳони Берунӣ, Низомии Ганҷавӣ, хуб Абу Насри Форобӣ, ин бузургоҳе ҳастанд ки берун аз минтақаи имрӯзаи Тоҷикистон қарор доранд ва ҳар лаҳза онҳоро метавонанд ки шахсияти бузургро ба дигар миллатҳо нисбат диҳанд. ҳар миллате мехоҳад ки чунин бузург дошта бошад. ҳар миллат мехоҳад ифтихори онро дорад ки ин фарзандои миллати худаш кунадира. барои ҳамин мо бояд ки Википедияро нахуст аз ҷиҳати ҳам техникӣ, ҳам аз ҷиҳати кордонии ҳамин интернетӣ бояд ки мо дар ҳамин соҳа бояд пешгом бошем. ин масъалаи танҳо бузургон нест, масъалаи ҳамчунин урфу одати миллӣ, бозиҳои миллӣ мисли гӯштин, мисли чавгонбозӣ, мисли дигар бозиҳое ки дар мардами мо ҳастанд, буданд тарихан, мо онро бояд ки аз даст надиҳем. дар ана ҳамин бахши Википедия ҳар як бозии миллӣ бояд ки бо се забон дода шавад, то ки ҳар ки бихонад бидонад ки ҳамин бозии тоҷикӣ аст. урфу одат гуфтем, сара либос гуфтем. шумо бубинед ки мо чаканро ба мероси ғайримоддӣ ворид кардем, яъне дунё аллакай фаҳмид ки чакан моли тоҷикҳо аст. инҷа гап дар бораи хӯрокҳо ҳам меравад. хӯрокҳо мисли оши палов, бубинед палов калимаи тоҷикӣ аст, ҳам палиов аст ва воқеан ҳам палиов ба биринҷ алоқаманд аст. ин аз биринҷ дур нест. аз ин нуқтаи назар мо бояд ки хӯрокҳои худамонро ҳам низ набояд ба бегонагон диҳем. мо инро дар ҳамин бахши Википедияи ҳам тоҷикӣ, ҳам русӣ, ҳам англисӣ ина бояд ки ҷо кунем ки ҳамин хӯроки миллии тоҷикӣ аст. дигар дунё истифода бурда мегирад. ҳамон гунае ки мо бузургонро дар тамоми дунё додем, аз бузургои мо, аз илми ӯ, аз китобу шифо, алқонун фи тиби сино дунё истифода мебарад. яъне барои башарият мо
اون چی که دادیم ولیکن در موردی ان همین عامل های گفته باید که ما طرز رفتار کنیم که نگویند که این مالی فلان کس است یا فلان جا است. این چیزی است که ما باید این را با جهانیان باید فهمونیم. نقش وسایل اخباری عامه در تامین امنیت ملی بغایت بزرگ است. به نهایت نقش حل کننده دارد. بخصوص در شرایطی که روز تا روز مقیاس جنگ‌های اطلاعاتی وسیع شده است. بخصوص در شرایطی که روز تا روز شماره کاربران شبکه اینترنت رو به افزایش نهاده است. طبق آمارهایی که موجود هستند علاقه 70% اهالی جهان از شبکه اینترنت استفاده میکنند و شبکه اینترنت امروز یک میدانی برخورد منفعت‌های ملی و منفعت‌های ژئوپلیتیکی شده است. اینقدر اطلاعات گوناگون مضمون و گوناگون شکل همروزه در اینترنت پهن می‌شود که چین کردن آنها یا اینکه معین کردن حجم آنها قریب که غیر امکان شده است. از اطلاعات متنی سر کرده تا اطلاعات ویدیویی و آودیویی و دیگر نمود اطلاعات ها که هر کدام برای ترغیب و تشویق ارزش های این یا آن سوبیکت، این یا آن نیروی سیاسی، این یا آن دولت یا که حرکت حزب روانه کرده شده است. و به قول همون انقلاب اطلاعاتی که گفته بودم که عصر 21 عصر انقلاب اطلاعاتی است، علاقه به عمل آمده است. یعنی انسان امروز در داخل اطلاعات غوطیده می رود و مثل آن است که نمیداند کدام همین اطلاعات صحیح است، کدامش ناصحیح است، کدامش با کی تعلق دارد، با کی تعلق ندارد. این بسیار خطر دارد. یعنی منسوبیت اطلاعات نامعلوم باشد، سرچشمه رسمی اطلاعات نامعلوم باشد، در انسان میتواند که یک رهگم درگمی رو با وجود آورد. از همین نقطه نظر در چنین شرایط وسایل اخباری عامه از هر وقت دیده مسئولیت بیشتر، رسالت بیشتر دارد. پیش از همه در تامین امنیت خود شخص ها، در حفظ مفکوره سالم، در حفظ افکار سالمی جامعه و در حفظ و حمایه فضای اطلاعاتی و ایدئولوژی مملکت. تامین امنیت اطلاعاتی در زمان معاصر، در زمانی که تکنولوژی اطلاعاتی به طور بی‌سابقه رشد کرده ایستاده است و به یک عنصر حیاتی انسانیت تبدیل یافته است، یکی از مسئله‌های مبرم و در عین حال خیلی مرکب به حساب می‌رود. برای تامین امنیت اطلاعاتی جامعه، دانستن طبیعت نیازها و خصوصیت‌های انفرادی شخص، گروه‌ها، تشکیلات‌ها و عامل‌های تأثیررسان بیرونه ضرور می‌آید. پسیخولوژیای جمعیت است و ایدئولوژیای جمعیت. پسیخولوژیای جمعیت خود به خود در شکل طبیعی وجود دارد و ایدئولوژیای جمعیت رو الیت ذهنی هر یک ملت می‌آفرد و وظیفه نخستین ایدئولوژیای جمعیت که اون رو الیت ذهنی می‌آفرد همین است که عنصرهای مثبت پسیخولوژیای جمعیت رو بالا برد و عنصرهای منفی پسیخولوژیای جمعیت رو پخش کند و یا حتی محو سازد. بنابراین وظیفه هم روزنامه‌نگاران، هم دانشمندان و عالمان جمهوری از همین عبارت است که ما یک ایدئولوژی رو در واسطه‌های اخبار عامه ترغیب و تشویق کنیم که به سوی تامین امنیت ملی نگرانیده شده باشه. در هر دور و زمان واسطه‌های اخبار عامه همچون ترغیبگر، تشکلگر و معرفیگر ایدئولوژی دولتی و ارزش‌های فرهنگی و ملی برآمد می‌کردند. وسایل اخبار عامه دستگاهی مستحکمی هست که هر یک دولت ملت باید از آن ثمرناک استفاده برد. وسایل اخبار عامه واسطه‌ای هستند که در بلند برداشتن شعور ملی، خودشناسی ملی، مستحکم کردن پایه‌های کانستیتوسیونی و فرهنگ ملی باید همه‌جانبه سهم گیرند. تأثیر این نهاد در معرفی کردن روندهای سیاسی، انعکاس کردن روندهای اجتماعی سیاسی جامعه، روندهای سیاسی جهانی،
درست انعکاس کردن اون، معین کردن پهلوهای مثبت اون و فایده آور این روندها به همین ملت خیلی نقش کلان می‌بازد. و در این مورد من فکر میکنم که ژورنالیستان حرفه‌ای خودشناس باید همین ساحه رو در دست گرفته باشند و در بلند برداشتن نفوذ دولت، بلند برداشتن آبروی دولت، بلند برداشتن آبروی جامعه باید تمام چاره ها رو اندیشند. به این معنا وسایل اخباری عامه همچون نهادی مهمی معرف کننده، انتقال دهنده، تجسم کننده تمام پهلوهای حیات سیاسی، اجتماعی و فرهنگی جامعه امروزه ما می باشد و بهوده نیست که دولت و حکومت جمهوری اسلامی و مخصوصا اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در مسئله دستگیری کردن این ساحه، امتیاز دادن به این ساحه، تربیت کردن کادرهای حرفه‌ای این ساحه تمام چاره ها رو اندیشیده ایستادند. همه اعضایان جامعه ارزش یک غایه را به طور ضروری درک نمایند، در آن صورت امنیت جامعه به طور خودکار تامین می‌گردد. برای ملت تاجیک در شرایط کنونی و دیگر دوره‌های تاریخی افتخار از داشتن وطن آزاد و صاحب استقلال، دموکراتی و حقوق بنیاد، ملت قدیمی و تمدن آفر، زبان ناب و شیوا و در اساس حفظ همین ارزش‌ها جهد کردن در راه رسیدن به شرایط زندگی شایسته که در محور پیشبرد استراتژی سیاست دولت و حکومت قرار دارد خیلی مهم است. منبری وسایل اخباری عامه این منبری است، مقدس است، منبری اجتماعی است، در اون باید منفعت فردی وجود نداشته باشد. همه چیز از دیدگاه وطندوستی، از دیدگاه چطوری که در سیاست امروزه دولت و حکومتی ما هست اتحاد، وحدت، یگانگی صورت گیرد. به ارزش‌گذاری به ارزش‌هایی که در طول تاریخ ملت را هستی بخشیدند و فرد جزء جداناپذیر همین گینفان محسوب می‌شود، نمی‌توان بقای جامعه و دولت را تامین کرد. امروز باید زیر شعار یگانگی، اتحاد و وحدت همیشه آماده بود. روند جهانی شوی امروز بیشتر جامعه هایی که غافل هستند، جامعه هایی که بیشتر داده می شوند به هر گونه دعوت ها، خطابه ها و جامعه هایی که تحملگرا نیستند بیشتر به موج های فنا کننده خود گرفتار می سازند. از همین جهت باید که وقتی که منفعت ملی میگیم، این روز منفعت های ملی ما که شکر با زحمت های پیشوای معظم ملت صلح و وحدت پایدار هست و دیگر عامل هایی که در روند سازندگی ها خیلی سرعت گرفته است، جامعه جهانی اعتراف کرده است، تشبث هایی که امروز رفته ایستادند، این باید افتخاری شهروندی هر یکی ما باش. از همین دیدگاه باید ژورنالیست، اونایی که با واسطه اخبار عامه سر و کار دارد یا در شبکه اجتماعی فعالیت دارد، از همین موقع باید مناسبت نماید. وابستگی و با هم علاقمندی امنیت ملی از امنیت اطلاعاتی در آن است که در نوبت اول امنیت اطلاعاتی این یک عنصر ترکیبی امنیت ملی است و گویم که یک نوع از امنیت ملی است و در بسیاری حالت‌ها آن را عامل مهمی تامین امنیت ملی نامیده می‌توانیم، چون امروز در شرایطی که انقلاب اطلاعاتی به عمل آمده است، یگان ساحه رو پیشبرد فعالیت یگان ساحه رو به استفاده تکنولوژی‌های ارتباطی و اطلاعاتی تصور کردن ناممکن است. امروز در تمام ساحه‌ها همین گونه تکنولوژی‌ها، همین گونه وسیله‌ها استفاده می‌شود. ببینید که امروز از یک جانب رشد و انکشاف از استفاده وسیع تکنولوژی‌های اطلاعاتی و ارتباطی وابسته شده است. همین وابستگی امنیت ملی از امنیت اطلاعاتی در همین است. به همین خاطر امروز مسئله تامین امنیت و بخطری سیستم‌های اطلاعاتی که در پایه آن همه گونه اینفراستراکچور بانکی است و اینفراستراکچور اطلاعاتی است و اینفراستراکچور اقتصادی است و سیاسی است و دیگر ضرور است. امروز ببینید رخنگران هجوم هایی که انجام می‌دهند توسط کامپیوترها و شبکه‌های اینترنتی و دیگر وسیله‌های اطلاعاتی، اینا هم ضرر و زیان خیلی زیاد دارد. اما وقتی گپ درباره افکار جمعیتی می‌رود، اینجا حتما ما روبرو می‌شویم با مسئله فعالیت ایدئولوژی دولت، فعالیت
тарғиботи давлат ки барои тарғибу ташвиқи арзишҳои миллӣ, фарҳанги миллӣ, барои тарғибу ташвиқи ҳамаи он арзишҳое ки ба хотираи миллӣ марбут ҳастанду ба фарҳанги миллӣ, ниёгони мо марбут ҳастанд. Аз ҳамин нуқтаи назар ҳар як давлат кӯшиш мекунад ки барои ҳифзу ҳимояи ҳуввияти миллии мардумонаш ҳамин арзишҳоро дар сатҳи хотираи таърихии миллат нигоҳ дорад ва бахусус дар таълиму тарбияи ҷавонон насли наврас аз ҳамин мавқеъ истода сару кор гирад, то ки ҷавонон, наврасон бегонапараст нашаванд ва ба фарҳанги бегона нагараванд ва аз асли худ, аз фарҳанги худ, аз таърихи миллати худ дур нашаванд, донанд ки мисол дар гузашта кӣ буданд ва чӣ гуна тамаддун доштанд, чӣ гуна фарҳанг доштанд, чун ин барои ба вуҷуд овардани ифтихори миллӣ дар замири шаҳрвандон, дар замири ҷавонон хеле муҳим аст. Албатта ифтихори миллӣ ин унсури муҳими сарҷам намудани ҷомеа аст, як унсури муҳим ва шарти зарурии ваҳдати миллӣ аст. Аз ҳамин хотир амнияти миллӣ аз амнияти иттилоотӣ ва василаҳои иттилоотӣ вобастагии хеле зиёд дорад. имрӯз ба амнияти давлатҳо на фақат зуҳуроти сиёсӣ, иқтисодӣ ва дигар ҳодисаҳои табиӣ таҳдид мекунанд, балки ба вуҷуд овардани воситаҳои дигаре дар муборизаҳои идеологӣ ва рақобатҳои ҳузурии давлатҳо корбастшаванда аз қабили коркардҳои химиявӣ, микробиологӣ, бактериологӣ, вирусологӣ ва генетикӣ низ таҳдид мекунанд. дар пешорӯи ҳамаи ин зуҳуроте ки ба амнияти инсоният таҳдид мекунанд, танҳо консепсияҳои муайяни дорои ғояҳои баланд ба манфиати аъзоёни ҷомеа ва идеяҳои бузург ки дар онҳо ҳам рӯҳи бешикасти одамон таҷассум шаванд, ҳам одамон дар баробари давлат худро узви фаъоли раванди талошҳо дар таъмини амнияти ҷомеа, таҳкими истиқлолият ва сулҳу субот тасаввур карда тавонанд ва дар татбиқи унсурҳои консепсияҳо пешгомӣ нишон диҳанд, метавонад қодир бошад. барои ин ҳар як узви ҷомеа шарт ва зарур аст донад ки муайянкунандаи сарнавишт худ ӯ аст. шаҳрванд сарнавишти худро муайян мекунад, ҷомеа сарнавишти давлатро. ҳар гунае ки шаҳрванд рафтор кунад, ҳамон гуна сохтори ҳаракатҳои ҷомеа шакл мегиранд ва ташаккул меёбанд. давлат чунон ҳаст ки шаҳрвандони ӯ ҳастанд. бинобар ин ҳар як шаҳрванд метавонад ки саҳми худро дар таҳкими пояҳои давлатдории миллии худ, дар таҳкими давлати худ, дар таҳкими амнияти миллӣ барои ватани худ гузорад. ва албатта ман дар назар дорам он шаҳрванде ки маълумоти кофӣ дорад, сатҳи таҳсилоти хуб дорад, метавонад ки дар фазои иттилоотии имрӯза, махсусан дар саҳифаҳои интернетӣ, нақши худро дар ташаккули худшиносии мардум, дар ташаккули истодгарӣ ҳар як шаҳрванд дар муқобили муборизаҳои иттилоотӣ гузорад. ва хушбахтона имрӯз дар саҳифаҳои интернетӣ аз ҷумла дар фейсбук мо мебинем ки шаҳрвандони зиёди мо дар ҳақиқатан нақши мусбат доранд дар ташаккули фазои иттилоотии Тоҷикистон ва ин гуна шаҳрвандон дар ҳақиқатан метавонанд саҳми худро гузоранд. вале мутаассифона баъзе шаҳрвандоне низ ҳастанд ки акс кор мекунанд. вазифаи онҳо ҷуз тарғибу ташвиқи хурофоту таассуб ва ё ки ақидаҳое ки зидди миллати мо ҳастанд дигар чизе нест. бинобар ин ман гумон мекунам ки мо ҳама дастаҷамъона шаҳрвандони Тоҷикистон метавонем ки барои таъмини амнияти миллӣ, барои таъмини амнияти иттилоотӣ саҳм дошта бошем. дар замони рушди муттасили технология, махсусан технологияи иттилоотӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва дастовардҳои давлату миллат бештар тавассути воситаҳои ахбори омма муаррифӣ ва тарғиб мегарданд. падидаи фараҳбахш ин аст ки шаҳрвандон дар таблиғи арзишҳои миллӣ ва муаррифии дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ фаъолӣ нишон медиҳанд. онҳо пирӯзии варзишгарон, ифтитоҳи иншоотҳои нави соҳаҳои гуногунро зимни сафарҳои кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон, озмунҳои ҷумҳуриявӣ, суханрониҳои ҳикматомӯзи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, таъкиду эродҳои ӯро ба нафъи ҷомеа ва давлат, корнамоиҳои шахсиятҳои таърихӣ, нухбагони илму адаб
тамаддуни оламгири тоҷикон ба феҳристи мероси моддиву маънавии башарият шомил гардидани арзишҳои миллиро дар саҳифаҳои худ бо шарҳҳои ифтихорӣ мегузоранд, фарогир мекунанд ва паҳн кардани онҳоро ба дигарон низ тавсия медиҳанд, ки ин аз низоми муташаккил ва дурусти сохтмони давлатдории мустақили миллӣ, сохтмони сохтори шуъури миллӣ ва аз омилҳои дигаре дар ин самсафар баргардида, аз ҷумла таблиғот дарак медиҳад. имрӯз интернет, саҳифаҳои интернетӣ, сомонаҳои интернетӣ ҷои асосии ташаккули мафкураву ҷаҳонбинии шаҳрвандон аст. ин на фақат барои тоҷикистон, балки барои ҳамаи давлатҳои ҷаҳон имрӯз чунин аст. зеро ки тарзи тафаккури мардум тағйир ёфтааст ва имрӯз масалан психологҳо мегӯянд, ки маълумот ё иттилое ки зиёда аз 23 аломат бошад, аксарияти ҷавононро ба худ ҷалб карда наметавонад. яъне кӯтоҳбаёнӣ, чунки тафаккури клипӣ мегӯянд дар илм, тафаккури клипӣ пайдо шудааст ва аксарияти шаҳрвандон тавассути ҳамин мафкураи худ ҷаҳонбинии худро ташаккул медиҳанд. бинобар ин мо бояд кӯшиш кунем, ки он шаҳрвандоне ки дар ташаккули мафкураи ҷавонони мо нақши манфӣ доранд, бояд ки ҷавобҳои сазовор гиранд. дар ин ҷода бояд ки олимон, адибон, шоирон ва дигар шахсиятҳои маъруфи тоҷикистон саҳм дошта бошанд, чунки дар ҳақиқат ҳам як маълумоти бардурӯғе ки як шаҳрванди оддӣ муқаррарӣ паҳн месозад, метавонад ки мафкураи қисмати зиёди ҷавононро дигар кунад. бинобар ин ҳам рӯзноманигорон ва ҳам шаҳрвандоне ки мехоҳанд барои таҳкими амнияти миллӣ саҳм гузоранд, бояд ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ фаъол бошанд, то ки махсусан тафаккури ҷавонони мо ба тарзи дуруст ташаккул ёбад. манфиатҳои миллиро пуштибонӣ кардан ва муттаҳидӣ, таҳаммулгароӣ, устуворӣ имрӯз боис мешавад, ки мо як сангари ниҳоят ҷиддиро дар муқобили ҳама гуна ҷараёнҳои манфӣ ба вуҷуд биёрем. имрӯз ҳар касе ки тасаллут ба афкор дорад, ҳар касе ки олами афкорро забт менамояд, ӯ бештар ғолиб аст. ин чиз ҷои пӯшида ҳам нест. барои ҳамин ҳам имрӯз на танҳо вазифаи журналистон, хоҳ ӯ адиб аст, нависанда аст, файласуф аст, ба адабиёт сару кор дорад, санъаткор аст, ҳар чизе ки ба мафкураи омма аз як минбаре ироа мекунад, бояд ки бо назардошти ҳамин манфиатҳо муносибат намояд. вагарна дар акси ҳол имрӯз бибинед дар зиёда аз 70 кишвари ҷаҳон нооромиҳо, ноамниҳо рафта истодаанд. оғоз сарчашмаи ҳама инҳоро вақте таҳлил мекунем, нигоҳ мекунем, ин ана ҳамон баъзан даъватҳои дуруғин, баъзан ба валвалаю, баъзан ба ҳангома роҳнамӯ кардани мардум, ё ин ки аудитория буд, ки оқибаташ идора кардан, ё ин ки ба ҳолати аввала овардан ниҳоят ва ниҳоят душвор аст. мо агар ба таҷрибаи давлатҳои гуногун ки дар самти фаъолияти идеологиву фаъолияти иттилоотӣ пешсаф ҳастанд, муваффақ ҳастанд, назар афканем, мо мебинем ки онҳо воситаҳои ахбори оммаро пурра ба манфиатҳои миллии худашон тобеъ кунонидаанд ва кӯшиш мекунанд ки он арзишҳоеро ки дар боғча, дар мактаби миёна, дар донишгоҳҳо ба насли наврасу ба ҷавонон таълим дода мешавад, тавассути васоити ахбори омма ҳамаҷониба тарғиб кунанд. боз яъне бубинед, васоити ахбори омма аз якҷониб идомаи мантиқии ҳамон коре ҳаст ки боғчаву мактабу муассисаҳои таълимӣ анҷом медиҳанд ва воқеан ҳам мантиқи дуруст ҳам дорад ин, зеро ки инсон баъди гузаштани марҳилаҳои гуногуни ҳамин иҷтимоӣ кунонӣ ки тавассути боғча, мактаби миёна ва донишгоҳ сурат мегирад, акнун ба истеҳсолот ворид мешаваду вай барои омӯхтану таҳсил кардану аз болои худ кор кардан вақти камтар дорад. барои ин васоити ахбори омма зарур меояд ки дигаргуниҳоеро ки дар ҳаёти иҷтимоиву иқтисодиву сиёсӣ шуда истодааст, ба онҳо пешкаш созанд ва ҳамчун як манбаи мӯътамад, ҳамчун як сарчашмаи иттилоотии расмӣ одамон ҳам ба васоити ахбори оммаи расмӣ боварӣ доранд, эътиқод доранд ва ба онҳо такя мекунанд. ин чиз бисёр муҳим аст. фаъол гардидани шаҳрвандон дар ҳимоя ва таблиғи арзишҳои милливу давлатӣ самараи татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти ташаккули айнияти шаҳрвандӣ ва тарбияи ва тандурустии шаҳрвандон аст, ки
тавассути санаду консепсияҳо ва барномаҳои гуногуни умумиву соҳавӣ сурат мегирад. ҷаҳонишавӣ низ шаҳрванди ташаббускорро тақозо мекунад. шаҳрванди ташаббускор ба идеяу маромҳои давлатҳо ва давлатдорӣ таъсири мусбат ва таҳрикдиҳанда мерасонад. ҳамаи ин дастовардҳо дар ҷомеаи тоҷикистон тавассути пурзур кардани муборизаҳои иттилоотӣ рӯй кор омад, ки ҳамагӣ бо мақсади таъмини амнияти иттилоотӣ ҳамчун унсури муҳими низоми амнияти миллӣ нигаронида шуданд. осебпазирии амнияти иттилоотӣ метавонад хавфи ба вуҷудоии таҳдид ба амнияти миллиро дар пай дошта бошад, зеро дар шароити феълӣ муборизаҳои идеологӣ тавассути воситаҳои бисёрвазифавии ахбор афзалият дорад. ҳар қадари фазои иттилоотӣ аз таблиғоти ғайр ва бегона таркиб пазирад, ҳамон андоза амнияти миллӣ осебпазир мегардад. мо мушоҳида карда истодаем, ки як категорияи одамон ҳанӯз ҳам ба воқеиятҳои замони муосир сарфам нарафтаанд. яъне ки иттилоотеро ки манбаи мӯътамад дорад аз иттилооте ки манбаи мӯътамад надорад фарқ намекунанд ва ин албатта ба зарари худи ҳамонҳо оварда мерасонад пеш аз ҳама ва баъдан ба зарари ҷомеаву ба зарари кишвар анҷом меёбад. яъне бояд ҳар як шаҳрванд пеш аз ҳама бояд дарк кунад, ки ҳамин як расонае ки хабар паҳн мекунад ба кӣ тааллуқ дорад. аз ин рӯ ин воқеиятро бояд ки мардуми мо, ҷомеаи мо, шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ки дарк кунанд. ҳар як ин чизе ки имрӯз дар ҷомеаи мо ба вуҷуд ост, ин бисёр арзиши ниҳоят баланд дорад. мо вақте ба гирду атроф ба аҳволи ҳамсояҳо нигоҳ мекунем, ки онҳо чӣ гуна дар ҳасрати оромию сулҳу суботу ваҳдат аст, аммо дастнорас мебошад. аз ҳамин ҷиҳат имрӯз ин неъматҳое ки дар ҷомеаи мо ҳаст, аз ин қиматтар чизи дигаре нест. ин муттаҳидӣ, ин ваҳдату сулҳ бояд бештар тарғиб шавад, ташвиқ шавад, зеро алифбо ва сароғози ҳама пешрафтҳо, ҳама созандагиҳову бунёдкориҳои мо ҳамин омил мебошад. имрӯз раванди ҷаҳонишавӣ аз як ҷиҳат агар фарҳангҳоро бо ҳам наздик мекунад, аз ҷиҳати дигар таҳоҷуми фарҳангҳо низ ба назар мерасад. албатта ҷаҳонишавӣ яке аз хусусиятҳои онҳо ин худи иттилоот нақши хеле саҳиро мебозад, чунки худи иттилоот имрӯз ҷаҳони муосирро ба як деҳкада табдил додааст ва ҳеҷ давлате наметавонад ки аз худи иттилооти замони муосир дуртар бошад. ва бахусус яъне ки кишвари азизи мо ҷумҳурии Тоҷикистонам аз замони соҳибистиқлол шуданаш дар раванди ҷаҳонишавӣ ба масъалаҳои иттилоотӣ ва таъмини амнияти миллӣ нақши хеле назаррасро гузоштааст. ба майдони бархурди қудратҳо табдил ёфтани минтақаҳои муайяни ҷаҳон натиҷаи ҳамин мавқеъгириҳои усулии қудратҳои ҷаҳонӣ мебошад. барои анҷоми ин кор қаблан омодасозии психологӣ бурда мешавад. дар ин самт нақши иттилоот хеле муассир аст. имрӯз ҳама гуна хабарро аз дидгоҳ равзанае ки ҳадафмандона сурат мегирад, махсусан ҳадафҳои манфӣ, албатта ин маълум аст ки дар ҷомеа вокунишҳои зиёдро ба вуҷуд меорад ва хубтар аст ки бисёр аз ҳар рӯз воқеиёти ҷаҳон имрӯз аз харобикориҳои табиат сар карда то воқеаҳои террористию, то воқеаҳое ки дар байни ҷомеаҳо изтироб ҳастанд ва ҳатто зарурат нест ки баъзи онҳоро ном бурд ё ин ки зикр кард. баръакс имрӯз фаъолтарин расонаҳое ки хусусияти таҳлилӣ доранд мо аз назар мегузаронем, онҳо дар мавқеи нейтрал қарор мегиранд ва бештар ба он талош меварзанд ки аудиторияи худро дар як ҳолати мутавозун нигоҳ доранд. хеле осон аст як хабари кӯтоҳ, як хроника бубинед ки дар баъзе ҷомеаҳо мисолашро ҳам дидаем ки ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ хел мардумро ба тазоҳурот оварданд, тазоҳуроти дуруғин ва оқибати онҳо ҳатто ба бархурдҳо меанҷомад. баъзан аз он ҳайрат мекунем ки чаро шахсе аз мавқеи шаҳрвандии худ канор рафта андешаву афкори ғайрро ҷонибдорӣ мекунад, аммо дар ин ҷои тааҷҷуб намемонад агар зинаҳои татбиқшавии сиёсати ҷаҳонии давлатҳои қудратмандро таҳлилу баррасӣ кунем. яъне барои он ки имрӯз амнияти миллӣ таъмин бошад, зарур аст ки амнияти иттилоотӣ таъмин карда шавад. шуъур ва мафкураи ҷомеа ба стратегияу ҳадафҳои давлат мувофиқ гардонида шаванд. вақте гап дар бораи амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон меравад, мо як чизро бояд гуфта гузарем ки айни замон аз ҳама намуди амнияти идеологӣ ва амнияти иттилоотӣ хеле чӣ аст мубрам аст. чун мо дида истодаем ки пояҳои давлати давлатдориро
тартиботро, суботи сиёсиро, назму низомро дар бисёри кишварҳо тавассути василаҳои иттилоотӣ аз байн бурда истоданд. яъне ҳамун ҷанги иттилоотие ки қаблан ҳам гуфта гузаштем, ҳамун ҷанги иттилоотӣ ки тавассути василаҳои иттилоотӣ, шабакаҳои интернетиву васоити ахбори оммаи гуногун шакл ва аз ҳама муҳим тавассути ҳуҷумҳои иттилоотӣ ки дар таркиби худашон ҳуҷумҳои фарҳангӣ доранд, ҳуҷумҳои равонӣ доранд, ҳуҷумҳои идеологӣ доранд ва инҳо ҳамаашон барои тағйир додани рафтори инсон оварда мерасонанд. яъне ҳамин бубинед, имрӯз мо вақте терроризм мегӯем, экстремизм мегӯем, радикализм мегӯем, ҳамин ҷавҳари ҳамаи онҳоро тарс ташкил мекунад. аммо тарсонидан, ҳамин дар дили одам тарсу ваҳмро ба вуҷуд овардан, ин аллакай худаш иттилооте аст ки таъсири равонӣ дорад, психологӣ дорад. яъне паҳн намудани иттилооте ки пессимизми инсонро зиёд мекунад, яъне инсонро ба оянда чӣ гӯем, дидгоҳи мусбати инсонро ба оянда норавшан мекунанд, нохуб мекунанд. инсон аз оянда дигар чизеро умедвор шуда наметавонад. дар шуури инсон, дар зеҳни инсон ояндаи нохубро инъикос мекунанд. аз омадани ким кадом воқеаву ҳодисаҳои нохуш хабар доданӣ мешаванд. ино ҳуҷумҳои равоние мебошанд ки барои ба вуҷуд овардани ҳамин рӯҳафтодагии инсон, барои рӯҳафтода кардани инсон ва барои оҳиста оҳиста майлнокии онҳоро ба ҳамин самти ифротгароию тунгароӣ омода кардан бурда мерасонанд. вақте ки дар воситаи ахбори омма иттилоъро мо мехонем, ҳар кас ба таври худ ӯра қабул мекунад. ҳамон иттилоъро, иттилоъе аст ки аҳамияти ҷаҳонӣ дорад, иттилоъе аст ки фақат хосияти хабарӣ дорад. яъне як хабар гирифтем, дар бораи ҳамин чиз огоҳ шудем. аммо онҳое ки аз воқеаҳои ҷаҳонӣ хабар надоранд, иттилоъ надоранд, онҳо метавонанд ки ҳар лаҳза бо як навиштаи худ мулзам шаванд ё хиҷолат шаванд, чунки аллакай аз навиштааш маълум мешавад ки ӯ хабари ё иттилоъи ҷаҳониро бехабар аст, огаҳ нест. аз ин нуқтаи назар нақши вао дар таъмини иттилооти дуруст, иттилооти босамар ҳамеша бо ҳифзи арзишҳои миллӣ, бо ҳифзи манфиатҳои миллӣ аҳамияти калон дорад. амнияти иттилоотии мо аз хабарҳое ки дар воситаи ахбори омма паҳн мешавад низ вобаста аст. ҷангҳои иттилоотӣ усулан фарогиранд. имрӯз ҷангҳои иттилоотӣ танҳо ба махлуд сохтани мафкураҳо маҳдуд намешаванд, балки ба василаҳои гуногун субъектҳои ин ҷангҳо талош мекунанд ки дар зеҳну шуури объектҳои мавриди ҳадаф ноумедию рӯҳафтодагиро ба вуҷуд оранд ва бо танқид, бо тӯҳмату бӯҳтонҳо ва бо маълумоти бардурӯғ оид ба ин ё он соҳаи заиф будани дилхоҳ ҳокимиятро нишон диҳанд ва назари мардумро нисбат ба он сард созанд. аз ин нуктаи назар системаи идоракунии иттилооти давлатӣ бо назардошти ҳамаи табақаҳо ва гурӯҳҳои этникиву иҷтимоӣ мураттаб мешавад. аксарияти сиёсатҳои ҷаҳонишавӣ имрӯза боиси бархурдҳои дохилӣ, яъне ҷангҳои шаҳрвандӣ ҳастанд. даҳшатноктарин ихтилофҳо дар таърихи башарият ин бархурдҳо ё ин ки ҷангҳои шаҳрвандӣ ҳастанд ки дар як ҷомеа вуҷуд дорад. зеро ҷанги шаҳрвандӣ ғолиб надорад, ҳатто мағлуб ҳам надорад. ҷанги шаҳрвандӣ ин аксаран сиёсатҳои таҳмилие ҳастанд ки барои нобудии як ҷамъият, як давлат, як миллат оварда мерасонад. ҳамин аст ки имрӯз забонҳо гум шуда истоданд, фарҳангҳо гум шуда истоданд ва вақте ки забону фарҳанг дар навбати аввал дар ҳамин гуна бархурдҳо аз байн меравад, табиист ки баъд масъалаи марзу буму хоку сарзамин ба миён меояд. ҳамин ҷиҳатҳост имрӯз мо бо назардошти ҳамин манфиатҳо, ҳамин имрӯз арзишҳое ки вуҷуд доранд, ҳазорсола ормонҳои миллии мо ки соҳиби давлат шудан буд, имрӯз бояд ҳифз карда шавад. имрӯз бояд ба қадри он хеле ва хеле расидагарӣ намоем. мо дар асри 21 дар раванди инкишофи ҷомеаи иттилоотӣ қарор дорем. аксарияти шабакаҳои телевизионӣ дар шабакаҳои интернетӣ вуҷуд доранд ва барномаҳояшонро, барномаҳои сиёсӣ, таҳлилҳояшонро тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам паҳн мекунанд. яъне ки дар ин маврид ҳам ман фикр мекунам ки шабакаҳои телевизионӣ ҳамқадами замон ҳастанд ва дар ҳамин маврид ҳам аз дастовардҳои
пешқадами технологӣ истифода мебаранд ва ба таври ғайри анъанавӣ ҳам иттилоот барномаҳои таҳлилашон ба мардум мерасонанд. Чунки мо дар марҳилае қарор дорем ки ба ғайр аз паҳн кардани анъанавӣ бояд паҳни ғайри анъанавӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ бале мултимедиавӣ ҳам бояд қарор дошта бошад ва ин қисмати муҳими бояд шабакаҳои телевизиониро таъмин кунад. Чунки аз ин таҷриба тамоми дунё истифода мебарад ва дар ин масъала мо ҳам бояд аз дастовардҳои технологӣ дар ин соҳа бояд ақиб набошем. манфиати объектро ки рафтори рақибон ба он ҳолати таҳдидиро ба вуҷуд меорад ҳамаи аъзоёни ҷомеа дарк кунанд. хавфҳои эҳтимолиро тасмимҳои онҳо аз байн мебарад. бо таҳдидҳо мубориза баранд, хатар пешгирӣ ё коҳиш дода мешавад. вайрон шудан ё халалдор шудани як системаи давлатӣ аз тариқи тахрибкориҳои иттилоотӣ ба вайроншавии соҳаҳои дигар оварда мерасонад, зеро вобастагии соҳаҳо дар низоми давлатдорӣ ногузир аст. феълан доираи усулҳои ҷангҳои иттилоотӣ чунон густурда ҳаст ки пешгирӣ аз онҳо ҳамон гуна доираи фаҳмиш ва ҷаҳонбиниро тақозо менамояд. дастёбии рақибонро тавассути амалҳои кибернетикӣ ба иттилооти дорои сирри давлатии субъектҳои муносибатҳо низ аз зумраи хатарноктарин василаҳои осебпазирии психологии иттилоотии ҷомеаҳо маънидод менамоянд. аз ин зовияи назар зарур аст ки на танҳо системаҳои нигаҳдоранда ё муҳофизаткунандаи шуъури солим созмон дода шаванд, балки устувории низоми маҳфуздории иттилооти дорои сирри давлатӣ низ таъмин карда шаванд ки дар самти суботи иттилоотии ҷомеа аз муҳимтарин тадбирҳои амниятӣ маҳсуб мешаванд. таъмини амнияти иттилоотӣ на танҳо бо роҳи пурзур намудани ҳуҷумҳои иттилоотӣ ба муқобили рақибон равона гардида ба даст меояд, инчунин бо истифодаи усулҳои тавсиявӣ, мунсифона, дахолатнакунанда ба ҷараёнҳои ҷангҳои иттилоотӣ ва дар маҷмӯъ тавассути корбурди принсип ё усули нерӯи нарм ё нигоҳ доштани тавозуни фазои мӯътадил метавон амнияти иттилоотӣ ва ба ин васила амнияти миллиро тавассути воситаҳои ахбори омма таъмин кард.